Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахштеҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар ҳамхали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира чӣ техникае барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат ва маълумот чоро кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастем мошинои боркаш, скутер ва аппарати презанак, алавка ва мошинои советский, Daewoo, Nexi, Opel ва дигар намуди мошина ҳастанд, ки Toyota Corolla, Camry бо нархҳои арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 161 сомонӣ. Мо бошад навора сар мекунем, марҳамат рафтем, то охираш тамошо кунем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аз Сайбадро мошинаи боркаш ҳастае, ки гурзавои Daewoo Lambo. Соли бароишаш 2011 солае, ки заводскои гази холияе, мотор инжекторе, коробкаш механикае. Ҳолати мошин мега беҳтарин бадрон. Радной краска 4.80%, салонча тоза, мошинча обшон мега тоза, ка фақат мегири корта сар мекунӣ. Документош мега дӯстон, яъне ки қариб хеле дига аст то 31/12/2022 моҳагӣ аст бадро медонам. Чақа мешавад, як 6-7 моҳида ҳуҷҷат мешавад. Мошинча мегад ягон камбудӣ надорад, тоқа суми холикатӣ фурӯхта мешавад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода Регар ва фурӯхта мешавад бо нархи 58000 сомонӣ. Дӯстон, баллонш пачка аст, ки як 90% амхел ҳастай. Хай намхел чхели ки дар наворди дестен. Мошинча тозаҳак нархша 58 гуфтасе, бо арзон мешавад, не ки алиш намешавад. Тоқа суми холӣ. Рақамҳошон ҳардушон кор мекунад, ки нами рақамҳо дар занг занед, дуюмгинашда WhatsApp пайваст доранд. Одамоне ки наличи сумкати мегирад, бо ягон сумига арзон мекунанд. Марҳамат занг занед, хатшон маслиҳат кунед, бештар маълумотша гирен. Мошинчаи хуб барои бор каштан чизе ки лозим боша. дӯстони азиз, шумо дам агар ахари рекламаҳои мошино, хона, замин, квартира барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот боша дар номерои WhatsApp иморо гирен. Мо дар видеои оянда фуруш реклама мегузорем. лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори моро подписаш кунед. Дуюм техникаи фурӯшии навбати мо аст, дӯстон, аппарати презанак ҳастае, ки сайстани нав. Барои прес задан, барои ка ҳам бошад, алаф ҳам бошад, чизе ки набошад, универсалия дар трактор, дар чизе ки занем. Аппарат нава мега сайстаниш бисёр кор кардагӣ нестае. Қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбеш мешавад ва нархша гуфтам 50000 сомонӣ бадрон, бо арзонтарам мешавад. Аппарати барои ках задан, барои алаф чизе ки хоҳен худаш ҳам хел прес зада авсу баста мебарора, кадоме ки хай медонад тариф кардан шарт нест. То қассуми холӣ гуфтага аст, кадоме ки агар наличи мегире арзонтарам мешавад, сайстанаш мегад беҳтарина. Инами рақаму тиселшона пасияни кор мекунад. Ба кадоми шумо ки хел аппарати презани дар кор бошад, марҳамат ами рақаму занг занед, бо арзон мекунанд. Дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Навдӣ гуфтага аст соҳибшон. Бештар маълумото аз соҳибашон арзонтарам мешавад, сайстанаш беҳтарин. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен, силкаша падисаш кунед. Раҳмат барои дастгирии ҳаматон. Сеюм техникаи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон скутери фурӯшӣ ҳастае, ки сайстани нав. соли бароишаш 2016 солае, ки сайстанаш беҳтаринае. Краскаш сиёҳ астае, баллон ҳолати корида, дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 3700 сомонӣ бадрон, ки нархаш бениҳоят арзон ае ва қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки Ленинский район мешавад. Кадоме ки хоҳад ки эконом кардан мисол сумша ина мегирад, дӯстон, ё эконом нест, ки ягон расход надорад. Худо бидонад, ки ба ино ба чӣ мераванд ва чӣ хел эконом ниям. Кадоме ки мегирад, мега бо арзонтар ҳам мешавад. ина рақамошон аст, ҳардушон мегафон аст, ки позитсияни кор мекунад. дар Ленинский район ноҳияи Рӯдаки 3700 сомонӣ 2016 сол астае. марҳамат дигар маълумоти пурраша аз ҳамин соҳибашон гирен, боз ягон сум муомила савдо ҳам мешавад. лайкотона гузорен фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram чизе ки дорен подписаш кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми мошинои майда. чорум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Toyota Corolla ҳастае, ки соли бароишаш 2006 солае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. авбиё мотор простой 1.5 литре, коробкаш автомате, сайстани мошин бадрон беҳтарин ае. мошин 4 баллон пачка, хадавои кадагӣ то моҳи
ноябра мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4 диска электропакет, кондитсионер, салон тоза кожна, ҳамаш ҳолати мошин мега беҳтаринай. Мошини шаҳрия мега соҳибшон, моторш мега навай. Ҳами хеле маълумотро соҳибшон пешниҳод кардиам. Айни ҳол мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 67000 сомонӣ ки боз муомилам дорад. ин ҳами рақамошо 918 ҳаста кор мекунад ва кадоми шумо ки лозим бошад дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо мегирем. дӯстони азиз, шумо дамагар хай рекламаҳои мошинои майда, мошинои боркаш, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама сурат маълумот чунин ки дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. бозам такроша лайкотона фаромӯш накунед, занед, навора подписаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Daewoo Nexia ҳастае ки соли барои 6-1995 ҳастае ки судишфурӯш бензин газ кор мекунад. мотор прасто 1.6 литраи коробкаш механика, сайстаи мошини баъдрон беҳтарин. мошин мега документ дорад, наки нагуфтан чақа ҳуҷҷат дорад, салонш тозакай, хоб монитор, задни камера, 4 диска, 4 балонаи 70% электропакет. мошин баъдрон тозак аст, лекин неки нархаш бениҳоят арзонай. кадоме ки успед кад ҳамин мошина мехарад, успед накад хай ҳеҷ гап не, бо дигар мошина ждат мекунад. айни ҳол дар ноҳияи ёвон қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомони баъдрон ки бисёри баъд не, мумкин як 500 сомон 1000 сом арзон кунад. агар мешавад аниқ нагуфтиян бисёри баъд точно арзон намешавад. агар ҳамин Nexia савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо када гирен. дар территорияи ноҳияи ёвон 10000 сомонӣ рақамошо мегафон аста кор мекунад. одамони харидори конкретна метавонанд тамос гирифта бештар маълумотша пурсанд. шумо дам агарам хай реклама боша роҳӣ кунед, даст натиҳен ва навора подписаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ муассисаи баъдрон Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи серебристи неки полни худ мега объёмни кадагем. соли барои 6-1996 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литра, коробка механика, сайстаи мошин мега беҳтарин. дута пеш электропакет, 4 диска, 4 балони 70%, салоншам тоза, мошин мега беҳтаринай, полни худ мега объёмни кардагем. мошин мега 100% кам будиша нагуфтиян. нархи мошина 50000 сомонӣ гуфтасе, бо арзонтарам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки ҳамин мошинча ки лозим маъқул ки боша баъдрон рақамошо настагай на тисел кор мекунад, дигар маълумотои бештар аз ҳамин рақамҳо. мошинча 100% хай бо арзона мешавад. ягон айб надорад гуфтага соҳибшон ҳамин хел навистиям. бештар маълумотои 100% аз рақамҳои поёмда марамат занг занед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Opel Astra J ҳастае ки дар кузофи Caravan универсални соли барои 6-1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мега Prasto мега 1.6 литраи, коробкаш механикаи, сайстани мошин мега беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мега навкадаги хадавой дорад, ягон камбудӣ надорад, фақат то қасми холӣ одамони харидор мега омада аз пеш бинанд. 4 балон мега пачка, диско рамашка, мошини салоншам тозаҳай. ин мошин баъдрон дар қарор дорад дар ноҳияи Конибодон ва фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ. хай нашуд арзон шуд, чанд кам мекунад нагуфтиям, барои ҳамин бо тамос гирифта мепурсен. дар ноҳияи Конибод тарафи хуҷанд мешавад, рақамошон ҳаста ва вилон кор мекунад. дигар маълумотои пурра аз ҳамин рақамҳо занг зада пурсен. дӯстони азиз, шумо дам агарам хеле мошино ки лозим буд дар комментария нависед, аз куҷое ки мошин шумо дар кураста чӣ хеле марка ки бинам бошад, нависед, мошино гуфтаги шумо ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат дар комментария нависед ки чӣ хеле мошин мехарен, мо ҷудо карда аз одамони харидор пешкаштон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон мошинои советский ҳастае ки молодёжни ВАЗ-2106 соли барои 6-1987 ҳастае ки судишфурӯш тоқа бензини холӣ, мотор Prasto 1.3 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега нахаду. 4 дискаҳои худаш 4 балонаи средни баъдрон дар ҳолати корӣ, мошин мега ягон дош задаги пуштагӣ надорад. салоншам тозаҳай, дастроша то қасми холӣ бо нархи 7000 сомони баъдрон ки нархи ахироншай арзон намешавад. ин мошин дар Душанбе пойтахт қарор дорад ва кадоме ки шумо агар лозим бошад дар мошинча рақамошон мегафон аста кор мега, дигар маълумотча мегирен. мошин мега ягон ҷош кам дорад, 100% омада бинед. хай маълумотои бештар агар ки шумо харидор бошен аз соҳибашон. нархи ахироншай
нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестае. این ماشین در دوشنبه قرار دارد. اگر که سودا نشده باشه میتونید شما سودا کرده گیریم. دوستان از شما اگر هم خیلی ماشین فروشی خانه زمین کوارتیر یگان چی برای رکلام کردن باشد مرمت صورت معلومات چه رکلن فروشته میگذاریم. در این زمان هم ماشین فروشی بود پیشکش کردیم تا ویدیو آینده. خدا نگهدار همه شما.